боз ҳам озмуни ҷумҳуриявии Фуруғи Супҳидоноӣ китоб аст идома дорад ва боз омадем ба дунёи дигар, яъне ба дунёе ки афсона асту ҳикоя, шеър асту тарона ва боз меравем мебинем аз рафти озмун то огаҳӣ ёбем ки озмун чӣ гуна гузашта истодааст. боиси шодмонӣ ва шукргузорист ки истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон барои рушду нумӯи тамоми соҳаҳои ҳаёти ҷомеа шароити мусоид фароҳам овард. бо ташаббусу дастгириҳои бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар радифи самтҳои гуногуни илму маърифат ба соҳаи китобдорӣ низ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир карда шуд ки рӯзи панҷум аст озмуни ҷумҳуриявии Фуруғи Супҳидоноӣ китоб аст дар Китобхонаи Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор мегардад. воқеан дар ташаккули андешаи миллӣ ва таҳкими истиқлолият нақши китоб хеле бузург аст. маҳз ҳамин дастгириҳои маърифатпарваронаи пешвои муаззами миллат аст ки солҳои охир илм рӯз ба рӯз рушд намуда истодааст. салом Гулфар. Ассалом. чӣ тавре ки медонам айни замон навбати шумо мебошад, аминтар? Бале. хуб шумо ба эҳсосот дода нашуда истодед, дар дил тарс надоред? Не. мегуфтед ки чӣ қадар шеъру ҳикояҳо шумо тайёр кардед? Ман чистонҳои зиёд, афсонаҳои зиёд, шеърҳои зиёд аз ёд азбар кардаам. шумо гуфтед ки шеъру чистони зиёд аз ёд кардед. метавонед як шеърро ба мо қироат намоед? Бале. куҷо рафтӣ Анварҷон? Саҳро рафтам модарҷон. чаро рафтӣ Анварҷон? каҳ овардам модарҷон. каҳ чӣ лозим Анварҷон? ба гов диҳам модарҷон. гови аъло сир шавад, намонад аз саҳро дер. хурма пури шир шавад, маска кунему панир. ки мехӯрад Анварҷон? ману шумо модарҷон. аввалан худро ба тамошобинон муаррифӣ мекунед. ибтидо аввал ба номи он худо мекушоям ман забон баҳри сано. аз панҷакинти бостон аз зарафшон, маҳфили Фуруғи Супҳидоноӣ чеҳрахандон. аз камоли мо дуои баҳратон дилдодаҳо, ман шимоли нурборон маҳфили доноякон. бо қалби пур аз меҳр, садоқат, вафодорӣ дурудатон мегӯям. банда Худоёрзода Мафтуна ҳастам. зода ва истиқоматкунандаи шаҳри Панҷакин, хонандаи синфи 5Г гурӯҳи русӣ, муассисаи таҳсили умумии рақами 1 ба номи Иван Петрович Разин мебошам. боиси ифтихор ва сарфарозист ки таҳти роҳбарии хиратмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пояҳои ваҳдатдорӣ устувор гардид. истиқлолият таҳким ёфт, ваҳдати миллӣ ба вуҷуд омад ва мо имрӯз дар фазои сулҳу амонӣ саодатмандона умр ба сар мебарем. мақсади иштироки ман дар чорабинии мазкур нишон додани маҳорати худ мебошад. хуштар зи китоб дар ҷаҳон ёре нест. дар ғамкадаи замона ғамхоре нест. ҳар лаҳза аз ӯ ба гӯшаи танҳоӣ, сад роҳате ҳасту ҳаргиз озоре нест. маҳорати иштирокчиёни озмунро аз рӯи номинатсия аъзои ҳакамон аз ҳисоби олимон, адибон ва устодони шинохтаи мамлакат баҳогузорӣ мекунанд.
дар толори номинатсияи адабиёти ҷаҳонӣ хонандагону донишҷӯён баъзеашон иштироки рақибони худро тамошо мекарданду дигареашон ба такрор кардани шеъру қиссаҳо машғул буданд. салом алейкум. салом алейкум. таъссуроти худро дар бораи озмун мегуфтед. доварон ба ман хеле саволҳои осон доданд ва ман хеле хурсандам ки дар ин озмун иштирок мекунам. чӣ қадар шеър бошад, ҳикоя бошад шумо? ман 206 шеър ва 144 ҳикояро аз бар намудам. яке аз шеърҳоро ба мо қираат мекардед? шеъри нозирҷон боҳирӣ. тоҷикистон то шукуфад навбаҳораш мешавам, то ситоям ҳусни гулӯяш азораш мешавам, сабзаву гулпӯш гардад то саропӯи ватан, бо арақҳои ҷабинам обшораш мешавам, бо баландиҳои бахту таъбу завқу рӯҳу сар қуллаи тобони нав дар кавсараш мешавам. ҳар шаҳиди роҳи меъан то бимонад зиндаёд, бо дили сӯзони худ шамъи мазораш мешавам. ташаккури зиёд. тамошобинони азиз, имрӯз ҳам озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст ба анҷом расид ва аз рафти озмун фардо ба шумо маълумоти бештар медиҳем.